Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз видеое ки чӣ гуна ман Тоҷикистон рафтагӣ будам, через Қазоқистон, Узбекистон, шаҳри Хуҷанд якум бор рафтам. Ҳамаша барои шумо навор кардагӣ будам. Ҳеҷ вақт намеёфтам ки монтаж кунам. Ана имрӯз монтаж кардам баҳри шумо ки тамошо кунен ҷойҳои зебои ватанмона. Шаҳрҳои Қазоқистона бениҳоят зебоанд. боварӣ дорам ки видеои имрӯза барои шумо маъқул мешавад. Ассалому алейкум тамошобинони азиз, ҳама каса созен хубен тамошобино. Мо дар границаи Қазоқистон қарор дорем. иҷа дар хонаи апам наздикаем, 1 соата расидем. очират гӯчи худам 4-5 мошина пешаи мо гузашта истиян. иншоалло навбати мо ки расид, мо ям мегзарем. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Обязательно расидам, ай Тоҷикистон видео мекунам. Навистан ки ай Тоҷикистон видео кунам, обязательно видео мекунам, расидам. тамошобинони азиз, пеш аз давоми навора тамошо кардан, имрӯз хидмат шумора бо страничкаи инстаграми худам шинос мекунам. Ман 1 моҳ мешава ки дар инстаграм кор мекунам. 13600 бигем подписчик дорам. 13600 та подписчик дорам. ҳар рӯз чӣ кор мекунам, чӣ хел мекунам, мотиватсиони видео дар бораи кор, ба чӣ кору бор машғулум. дар иҷарам стори, статус, бигем видео релс бисёр мешава. Сайда Раҷабова ном дора, бигем ки страничкаи инстаграмам чӣ хеле ки мебинен дар мобайн дута пробел дора, барое ки айнои ма бисёр одамо инстаграм кушодагиян. барои ҳамиқа инами сайти асосии ма ҳамияй. шумо метавонен ки ҳар рӯза видеороликчаҳое ки ман ба чӣ гуна кору бор машғулам тамошо кунен. силкаш дар якум комментария закрепит мекунам. ҳатман подписаться кунен. тамошобинони азиз, дига ман хе видео накардам. хулоса уже рӯз бегаҳ шид. мо дар Қазоқистон рафтесем. упора бинеш тура. Да, чхе офтоба бинен тамошобино, чхе хушрӯштеса. Машоалла, як давобайн шишаи мошинайда. Чхе хушрӯштеса. Хер яъне ба чашми ман агар хе дар живой бини, як ҳодиса фасонаи машоалла. Круглый, сырхай. Это пиши чашма. Солнце хочет спать. Да. Завтра он проснется. И на больше ты там уже бинем. И верблюдай. Мама, Верблюдай. Наверное, это корова бегает. Корова? Это люди на лошади. Это люди на
фурарам беҳад бисёр ба ҳафлави тавақ фура дар аввал раҳо камтар безеб буд ози хела хай алҳамдулилла хушрӯшед худои намак соқ саломат равем расем настоящая чихадестемака путешествие асабо ором связанные с телефоном хомӯш дуруст бе телефон мебудам да ман дуруст телефон связан нест даираҳо тоҷикистон гирифтем ба ай тоҷикистон подключать мекунем сим-картаомона инам хебра бинем тамошо бинем байни баёда чихе асп бисёр аспу гов бисёри бад як 5 ҷода штир дидем а дигараш аспи вай гӯспандам дидем мустафо гӯспандам дидем офтоб давоҷа бина чӣ шидестай кӯдако хурсанд даволи хидмам хурсанд хай ира ҳай худованд мебарад тавод фақат такя ба аллоҳи меҳрубон барои ҳамиқа мегӯянд ки ман метарсам да кор будро меган ягон ҷои тарсиш нест фақат такя ба аллоҳ кадан дар кор моами дари хона буромадем намедонем зинда бармегардем намегардем зиндагӣ ҳамаш риск мақсад ҳамаш ҳамин ки тарсим агарам да як ҷо бишни дига нахези ҳамами чӣ кореам сар мекунӣ куҷоям мебуроӣ фақат такя ба аллоҳ мекуниву мебуроӣ тамом худованд худаш чизе ки боша фақат аймо ҳаракат подаи штро чӣ хел манзараи зебо хушрӯ и аймо тарсидан рафтестям ман пешиё рафтестам шиносшавӣ айма гирехте мехӯрдиян хор мехӯрдиян боса тамошобино омадем ана инаҷа дабине мошаллоҳ дашт пурри штирай иқадар штир ай киҷо ман ҳайронам бе одам бе соҳиб бовар мекунад ҳеҷ кайёра нигоҳ намекунад ина худои дудагӣ мошаллоҳ ҳақиқаш мохушрӯе ягон чӣ медоштум ман шумо да медодум охи савзия ягон чӣ мебуд медодум то на хор мехӯрдиян янтоқ аст кус не хеле янтоқои да адир мешавад ку ам хеле оно меморум да хушрӯги то охире бичхе хушрӯа ой худо очень красивый да Это Мустафа, очень красивый и шабиқа формаш хушрӯа инай реви охи муъҷизаи худованд мошаллоҳ иқата хаслуи охи иқата хаслуи инай шутурҷоша бинед майдаг ана тамошобино уже Қазоқистон обромадестем ози границаи Бишкек чил медроем Узбекистон медроем кафе дромада чой пой хурдем телефону мана бурда будем қагуда кора видео мекардим агарам қахасан ие дора 1 километр 600 метр 500 метров и ҳами Қазоқистонам ранги ҳами чӣ будайда ҳами хел мекунам ки давлати Қазоқистон Узбекистон Тоҷикистон Қирғизистон ҳамаш як хела
як бигем ки мо дар тарафҳои ҳамин даштпашна ҳамин ҷои ободӣ дуромадем ҷои қишлоқ дуромадем да вале ягон дом поми хеле надидем доми кӯднаи чандин сола Казахстан был красивый. тамом Красивый там. чӣ бирем ку граница бирем бо иншолло видео мекунем вале ман як бор ба автобус омадагиам ӯзбекистон надабу беҳад маҳқули бадайда раҳода харбузаи оби набод мегӯянд ку беҳад дӯст медорам харбуза майдачайда мегирем ва видео мекунем очам да оби набод мебарам Мама, а ты, когда была маленькая, была в Узбекистане? нет ты тоже со мной был мы были в Узбекистане тебе было знаешь сколько 3 года 3 года? да Мустафо почти 2 года 1 годик. У меня 1 годик. Мухаммад Мустафо кадне 2 годик Мухаммад Мустафо кати автобус кати я бор омадагим ай Таджикистон У меня скоро через 1 месяц день рождения. через 1 месяц бачаи ман 9 сола мешавам Мухаммад машалло леки дашту далашон беҳад хушрӯзам ҳама ҷо Колесо обозрения. Там колесо обозрения. Вот, вот. Вот, мама, там. Идем худои Я хочу, мам. бачаам агар да бери бурой мекунам 50 градусай гарм Вот там эти. ипараи раҳ масҷид боша мадраса боша беҳад хушрӯ Мам, смотри, тут хушрӯя. нешавине машалло чӣ хушрӯяре бинем шумо дианша Там кубики. кубики да Это не Они бы уже давно. Это костер. республика Казахстан Это кубики. ҳаво беҳад гармай ба дараҷаш мо интернет надорем Возле мороженое хурдаки. мороженик хурда рафтаесте Моя Мороженое. качели. воночиди качели где тут качели на Там мардуми качели. меҳнаткаш кор кадисти зиқ мешам хелеора мебинам худованд мегум қувватчон бития даи гармӣ маълума ки ҳама домои навай мепара ҳама қариб границаи Ӯзбекистон омаданда самбуса хирид Это плохо. короче лавка ҳай самбусаи дадонӣ доранд ина самбусаошон дорашон Едем через... ина изданияро бинед тамошо бинед чӣ хушрӯ бозорои Казақистона гузаштаистем 59 минут. қазоқо ба фикрам бисёриш савримени бидиян Всем привет, меня зовут Владочек. Глеб, Кобяков, Юля, Юля. алюха бомд Там добавился ёжик. и букваҳошон разница дошта ж азме бе Всем привет, с вами ёжик Влад. Глент ёжик. Мама, ты высыпаешь. Что? тамошобинони азиз иҷа дар раҳи Ӯзбекистон мо фуромадем харбуза харидем харбузои Ӯзбекистон бениҳоят бамазаанд харбузоҳои оби набод меган ма чӣ қанағз мебинам дар иҷа фурӯшанда омадагӣ буд дар ним видеом омадагӣ буд бигем барои ҳамиқа видеоро маҳкам кардам рости гап почаҳош хай чӣ хеле одами коргар ана ҳама ҷои бо тарбуз харбуза айдирини агарото меёрам почаҳошон ҷазир гуфтам ки ягон кас набоша хай чӣ хеле гуноҳи бо гуноҳ нагирам гуфта ҳамхе маҳкам кардамша барои очама барои худмона гуфтем ният доштем ки дар имҷояташа бишнем бихӯрем бо нахӯрдем ҳамхе якчанда харбуза гирифтему баъд бо роҳ сӯи Тоҷикистон
это чеком, это не Таиля. Это не ми. Это Мияк. Это Игого. Я хочу покушать. Неправда. Деревья бесконечны. Мама с тобой говорит, что деревья бесконечны. А если их отпилить? Это целый год их хватит. Срубить. Да. Теперь ты загадывай. Вот персонаж. Агрессивно же? Да. Очень красивый. Любит лапу меня бить. Твой персонаж. И твой? Да. Твой персонаж Мухаммад? Нет. Все ты забыл. Твой персонаж любит прыгать. Твой персонаж. Как высоко. Я сейчас лапаюсь. Я бы из своего места никуда не. Ну, ты даже молчите, не говорите. Мама? Да. Не вы? Вы сейчас на холме? Ой, надо как-то швой дать. Сейчас я могу здесь. Да. Туннель. На раз, два, три, сейчас темно будет. Да, сын. Через раз, два, три. Мы внутри вот эти горы будем ехать. Внутри? Да, видите? Внутри сейчас будем Темно ехать. будет через раз. тамошобино мо дар роҳи хуҷанд душанбе қарор дорем. И кӯҳора бинен, и зебогиро бинен. Ман бояд ки аҷа фуром видео кунам ку барои шумора. Баъзе ман камераро ус мекунам. Инаира бинен. Мо байни вай кати ов рафтеста. Чихелай. Это аз ман гудакора напровардам. Машаллоҳ. Аҷаб шаҳри дилорои Душанбе. Страшно. тамошобино и чукуриро мебини почаҳо дай қувват мебироянд. Беҳад манзараҳои нотакрор, зебо, аҷоибу, хушрӯ. Таҷикистони хумо таомад дигарай. Уже ами Таҷикистон медрои ашушенияҳои дигар, радной, да радной, дилҳуй меша хирсандие ки ҳама вақт мо где-то бигем в глубини души мекунем, ҳавай уже пайдо мешава. Ватан, даохи ватан дигарай. Обязательно кӯшиш мекунам ҳар сол да як сол бигем ки чанд бор неким обязательно каникули кӯдакоя да ватани худмон гузорам. тамошобино айраҳи хуҷанд михали зардолуо гирифтем, агар ҳам қаширини ҳастанд махдам як 20 хурдум уже. медонин ҳам ширинан, ҳам овдуракан, ҳам маззаи асал мекунан. асали хали номкати тар мекунем, хели асали мулоима кайфонам хели. аҷон нахурди кудодум тра Муҳаммад беҳад ранги хидам меваги хели зардолу зуракай. Муҳаммад ки Фотима вообще нахурд, Мустафо хурд. Фотима тере намедона чи. Будешь кушать? Мамин бурум
фақиду Мега кабликай. я сатилчаҳакои сиёҳакое ки о Малина клубник мефурӯшанд ку анамфалиш 10 сомон ҳар як 10 қадам пас сатило катим қилтамидагия истол соли зардолу будайда Таҷикистон. А наше путешествие продолжается. Она хочет ее открыть. Мухаммад исбиёт халхами кафа. Ина тамошо бино ин дарёи Кофарниҳон. Дарёи Кофарниҳон. Дарёи Зарафшон. Иди сюда, Фатима. Не, ёра бини. И дарё хали чиркак аст. Ранг чиркак метавон. Исбиё, Мухаммад Мустафо пешма биё бисти. Исбиё. Халхами кафа агар. Чықырияйда. Дай руку, Фатимчик. Машаллах. Иси биё Мустафо, иси бигзаре. Ини хали ҷода ма конкретно метарсам. У ове ки обозӣ када будан ва о худам дуромада правеки. Тамошобино кӯҳи сирха дидагиен, сип сирха да видео оқа сирхиш маълум неста. Ганда сирхай, беҳад сирхай. Я аҷоибот хушрӯй тамом байниш об рафтаистай просто. Мо дар раҳим устуд мемонам, мо байниш хе об ба шасти рафтаистай. Айдастай ин хе оби тез рафтана. Фақат меги ки ҳами об хафай, лекин об капка бута инаҳа. Мебинед чӣ хе оби хушрӯй. Аҷон. Да, Фатима юроим да бассейн гирем чӣ хушрӯй. Манзараи хушрӯгиша бинед. Я хочу. Ай тамошаш сер намешад. Тика бойся. Мегум бе телефон бирам, асаба ором кунам бо мегум тамошобино ман бояд бинанд ин манзараҳои зеборо. Бо мегирим барои шумо видео мекунам. Беҳад хушрӯй. Ова бинёли. Вай у боло ов ромадестай вас тамошо кунай. Ин ов ранги варзобти ха духтарҷон. Вазинаи ова бинанда машаллоҳ. Чӣ хушрӯй ай мубайни кӯҳ хаминестайда. Бинене зебугира бине ҳами қадами раҳи дуру дароз омадем ягон ҷора мисли Тоҷикистон хушрӯи фасон надидам. ҳам манзара, ҳам сероб, ҳам фасон, ҳам роҳат, ҳама тарафа. ира бинен любое время да любое ҷош ман мекунӣ обозӣ мекунӣ. аҷоибот. Як сумка либос дар пишти мошин.